муҳаббат ягона ҳиссест ки бидуни иҷоза вориди қалб мешавад ва дигар барояш аҳамият надорад. на зебогие, на сарвате, на ҳарфе ва на масофае. хушбаҳоли онҳое ки як гӯшае ки дӯсташон медоранд. чӣ қадар зебо аст вақте пинҳонӣ ошиқатанд ва ҳар дақиқаву ҳар сония доранд ба ту фикр мекунанд. ин аст муҳаббат ки бидуни ту ҳавояшон сард аст. тарона бахшида мешавад ба муҳаббати қалби ду ҷавоне бо тахаллуси борон ва беҳамто. воқеан ишқи зебо ва номҳои муносиб ба худ. онҳо якдигарро бенишон, ногаҳон ва нохост дарёфтанду ба ҳам дил бастанд. як рӯз ба истилоҳ борон бароям аз ишқи даврони мактаби худ қисса кард. мегӯянд ишқи мактабӣ фаромӯшнашаванда аст ки инро баъзеҳо инкор мекунанду баъзеҳо бошанд тасдиқ. борон ба ин бовар дорад ки ишқи мактабӣ ҳамчун ишқи аввалин ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. вақте дар мактаб таҳсил мекардам ба ишқ тамоман бовар надоштам. мегӯяд ӯ. ҳар ки аз ишқу муҳаббат ҳарф мезад механдидам. ҳар киро медидам ки ошиқ аст масхарааш мекардам. аз ин эҳсос зарраи огаҳӣ надоштам ва пай бурда ҳам наметавонистам ки чӣ ҳиссест, чӣ дардест, чӣ калому, чӣ ҳарфест. хулас аз ишқ тамоман дуру бегона будам. як рӯз дар ҳафтаи таҷлили ҷашнвораи наврӯз дар саҳни мактаб чашмам ногаҳон ба духтаре афтод ки бо як дидан эҳсосе маро фаро гирифт ки он эҳсосро бо сухан баён кардан хеле мушкил аст. намедонистам ки ин эҳсоси ишқ аст, чӯ аз ишқ тамоман дур будам. он духтар хеле зебо буд. чашмони шаҳлову зебогии нотакрораш ақлу ҳушамро аз худ рабурд. то охири ҷашнвора нигоҳоямро аз ӯ намекандам, намехостам. дар асл қалбам намехост ки аз ӯ чашм дур кунам. воқеан зебову беҳамто буд. аз кулигӣ фарқ дошт. нигоҳоямро гаҳе мегурезондаму гаҳе беис нигоҳаш мекардам, аммо ӯ заррае ҳам инро пай набурд. он вақтҳо ман дар синфи ҳаштумӣ таҳсил мекардам. агарчи ҳанӯз ҷавон будам, вале қалбам беихтиёр ошиқ шуд. ин ки гуноҳи ман набуд. чӯ қалб барои ошиқ шудан ҳеҷ гоҳ намепурсаду иҷоза ҳам намегирад. ҳам боиси таассуф буд ва ҳам боиси хушбахтӣ. хулас ҷашнвора ба охир расид. худро гӯё ки гум карда будам. қалбамро назди он духтар гузоштаму худам ба хона омадам. шаб то саҳар аз фикрам дур намешуд. он чеҳраи зебояш аз пеши назарам намерафт. ҳар вақте ки ба ӯ фикр мекардам, қалбам якбора ба тапиш шурӯъ мекард. хеле зебо буд ин эҳсос. вақте ба ёди ӯ мехобиву ба умеди дубора диданаш чашм мекушоӣ. аҷаб манзараи зебо буд ин рӯзҳои аввали ошиқ шуданам. хулас оҳиста оҳиста муҳаббатам нисбати ӯ бештар шудан гирифт. зиёдтар дӯсташ доштам. хеле сахт ошиқаш шудам. фаҳмидам ки дар синфи ҳанӯз шашум таҳсил мекунад
ман ки синфи 8 будам, дарсҳоям қисми саҳар буданд ва дарсҳои ӯ бошад баъд аз нисфи рӯзӣ. ман баъди дарс ба хона меомадам ва боз бо баҳонаи аз хона дубора ба мактаб мерафтам. фақат ба як умед: дидани чеҳраи зебои ӯ. то битавонам як бор ҳам бошад ӯро бубинаму қалбам дар он қафаси танги худ зарраи ҳам бошад ором бигирад. бо ҳамин аз байн рӯзҳо мегузаштанду ишқи ман бошад бештар мешуд. чандин маротиба аз қафояш то хонаашро назора карда мерафтам, вале ӯ инро пай намебурд. чанд маротибаи дигар бародараш маро дида бо ман ҳатто кашмакашиҳо ҳам кард, вале ман рӯй нагардондаму дастам накашидам. муҳаббатам роз то роз бештар мешуд. билохир сабрам намонд ва ба хулосае омадам ки ба ӯ ибрози муҳаббат кунам. азбаски ӯ телефон надошт, маҷбур шудам то барояш нома нависам. پایان قسم یکم. ادامه‌اش در ترانه نوبتی. بهترین ترانه قصه ها در پرتر شهلا سیفیدینووا از تقدیمات شهلا سیفیدینووا. قسم دومی قصه باران و به همتا. خلاصه مجبور شدم که برایش نامه نویسم. اولین نامه عاشقانه‌ام در دوران مکتبی به همان دختر بود. امروزها وقتی که همه این منظره را به خاطر میارم میخندم. عجب دوره بود. قصه ما گویا یک قسم فیلمی بود، اما فرقش در همین بود که حقیقت داشت. خلاص براش نوشتم از محبت، از عشقم، از احساسم، هرچی که در دلم بود بیشک و شبهه نوشتم و باز خودی رسان کردم که جوابش را انتظارم. مثل طفل با بیقراری جواب نامه‌ام را انتظار بودم. صد فکر و خیال به سرم می آمد که در جواب چی می نویسه گفته که نخست فردایش زدم. من که از او کلام بودم در اول به من اکا گفته مراجعت می کرد. خنده‌آور است نه؟ ولی حق داشت. او دختره بود که اولین بار من عاشق شدن را برایش آموختم. مثل من از این موضوعها تماما دور بود. با همین ما با هم صحبت را شروع کردیم. فقط طریق نامه. من می نوشتم، در جواب باز او می نوشت. من می نوشتم و او می نوشت. ما نامه های همدیگر رو طریق نزدیکانمون به هم می رساندیم. یک روز در نامش نوشت که مرا از خورده و پسر خالم گهواره بخش کردن گفتند. شور و غرور جوانی که بود گفتم هیچ کم نه. با کدام راهی که نباشد من تو رو بالاخره به زنی میگیرم. به همه کار آماده بودم. نوابسته به سن و سالم، نوابسته به این موضوع، نوابسته به هیچ چیز آماده بودم که برایش همه کار را بکنم. ما پنهانی گاه با هم در مکتب و در کوچه حرف می زدیم. از نزدیک او که دختری خیلی آرام و بافهم بود خیلی می ترسید. از خانواده و از آبرویش زیاد می ترسید و هنوزم از حرف زدنمون می ترسد. اگرچه سالها سپری شده باشد هم. من روز تا روز بیشتر عاشقش می شدم. عاشق صدایش، عاشق حرفهایش، عاشق رفتار و
عاشق سیمور و نگاه‌هایش. خیلی دوستش داشتم. خیلی. ما گاهی طریق تلفن هم صحبت میکردیم. روزی که من به درس نمیرفتم او هم نمیرفت و روزی که او نمیرفت من نمیرفتم. دیگر برایم درس اهمیتی نداشت. نه مکتب نه درس، هیچ چیز نمیخواستم. فقط در فکر و هوشم او بود و خلاص. هیچ چیز در خیالم نمی نمود. همیشه برایش میگفتم و هنوزم میگویم که تا وقتی که هستم کنارش خواهم بود. خلاص مناسبت ما گاهی طریق نامه و گاهی طریق تلفن ادامه میافت. از حرفای دلمون دفترها پر میشد. بعضن وقت طریق مسنجر طولانی حرف میزدیم و گوشی در دستم با یاد و خیال او خوابم میبرد. آن لحظه ها خیلی زیبا بودند. عشق او به من آرامی خواب شب را میداد. خیلی دوستش میداشتم. یک روز تصمیم گرفتم که به نزد خاله بچه‌اش بروم. همانی که با او گهواره بخش شده بود و همش را به او بفهمانم. و من هم بدون ترس به نزد آن جوان رفتم. پایان قسم دوم. ادامه‌اش در ترانه نوبتی. بهترین ترانه قصه ها در پورتال شهلا سیف‌الدین‌آور از تقدیمات شهلا سیف‌الدین‌آور. قسم سوم قصه باران و به همتا. یک روز تصمیم گرفتم که به نزد خاله بچه‌اش بروم و همش رو به او بفهمانم. تا فهمانم که ما یکدیگر رو دوست می‌داریم. تا او از گرفتن به همتا دست بکشد. عشق او به من غیرت و قوت می‌بخشید. ترس و هراسی از کسی و چیزی نداشتم. با جرأتانه به نزد خاله بچه‌اش رفتم و همش رو به او فهماندم. خیلی پسری با فهم بود. او مرا درک کرد و عشق مرا قبول کرد و از گرفتن دختر دست کشید و به کسی چیزی نگفت. شادی من حد و کناری نداشت. و همان سال از سبب اونه که برادرم رو باید با دختر عمم خانه دار میکردیم، همه بندیت های آنها بودند. نگاه خویش و تباری که من بود همه به همین کار آواره بودند. و وقتی که از مادرم خواهش کردم که به خواستگاری دختر بروند، مادر و عمم راضی شدند. اما پدرم خواست توی برادرم را گذرانیم و بعداً یکم آرام شده از پس این کار شویم گفته. سری وقت به خواستگاری نرفتند. از یک طرف من خانوادم رو درک میکنم. در حالت مشکل قرار داشتند. اما از طرف دیگر باشد خانواده دختر مرا درک نمیکردند و هنوزم نمیکنند. مادرش، اکاش، خلاص بغیر از پدرش همه میدونست. همشون میدونستند که من او را دوست میدارم. حتی مادرش بارها صحبت ما رو طریق تلفن دیده و دختر رو خیلی سرزنش هم کرده است. خلاص از بین یک مدت گذشت. یک روز برایم خبر آوردن که دختر رو با جوان فاتحه کردند. این خبرشون زندگیم را بعد این همه مبارزه ها و تلاش ها
дар назарам тангу тор кард. хеле шикастам, хеле. шунидани ин хабар барои як нафаре ки дӯст медорад ва ошиқ аст хеле сахт аст. вақте ту бо тамоми вуҷуду ҳастият барои расидан бо ӯ мубориза мебарӣ, аммо билохир мешунавӣ ки ӯ бо дигаре той мешавад. ӯро дар канор яке тасаввур кардан ғайриимкон аст. фикр мекунам маро танҳо нафароне дарк мекунанд ки сидқан ошиқанд ва якеро монанди ман тӯлоне дӯст доштаанд. охир ваъдаҳои мо бо ҳам дигар буд. ман барои расидан бо ӯ ба ҳама кор розӣ будам. ҳама талошро мекардам ки бо ӯ якҷо бошам гуфта. вақте аз худаш пурсидам ки чаро ба ин кор розӣ шудӣ, гуфт ман розӣ набудам ва ҳанӯзам нестам. аммо бе иҷозаи ман ин корро карданд. бори маро напурсидан гуфт. аҷаб дунёе. ҳар ки ошиқ бошад ба ишқаш намерасад. вақте мо бо яке оиладор мешавем, боварӣ доред ки ӯ ишқи як нафаре набошад. вақте бидуни муҳаббат бо яке хонадор мешавем, ҳатман фаромӯш накунед ки ӯ замони ошиқи яке ва ё ишқи яке буд. ё маҷбурӣ ё бидуни огаҳӣ бо дигаре хонадораш мекунад. ман ҳайрон мешавам ки чаро баъзан оилаҳо дидаву дониста ду ошиқро аз ҳам ҷудо мекунанд ва онҳоро моли нафароне ки барояшон тамоман бегонаанд месозанд. чаро? ҳанӯзам дар ҷомеаи имрӯза ин мушкиле ҳалли худ ва ин суол бошад посухи худро наёфтааст. аҷабо ки ҳамеша шахси ошиқ месозад. вақте ки ман бо модараш ҳарф зада будам, гуфта буд ки бигзор ин ҳам хушбахт шавад ва ту ҳам якеро гиро хушбахт шав. дар ҳоле ки медонист хушбахтии ҳардуи мо дар расидан бо ҳам буд. бо вуҷуди тамоми талошҳо модараш боз ҳам розӣ намешуд. билохир ман ба духтар бошад интихобамро гуфтам. ё ӯ ё марг, ё марг, ё марг. поёни қисми сеюм. идомааш дар таронаи навбатӣ. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳло Сайфиддинова аз тақдимоти Шаҳло Сайфиддинова. қисми чаҳоруми қиссаи борон ва беҳамдо. хулас ман ба духтар бошад интихобамро гуфтам. ё ӯ ё марг. ӯ ҳам ҳамчунин. ӯ баъзан вақтҳо хеле мегиряд ва ҳатто аз худкушӣ ёдоварӣ мешавад. боз барояш сабр карданро меомӯзаму хоҳиш мекунам ки ором бошад. дилбардорияш мекунам ва ҳар чие ки нашавад ӯ аз ман мешавад гуфта умедаш мебахшам. эй кош умедҳоям барбод нараванд. кош зиёд мехоҳам бо ӯ якҷо бошам, як оила шавему хушбахт бигардем. охир мо ҳарду якдигарро дӯст медорем. аммо зери қонуни зиндагиву урфу одатҳои мардум қарор гирифтем. афсӯс. акнун дарк кардам ки барои ба ишқ расидан
қувваву сабру ҷасорат лозим аст. аммо то вақте ки ҳастам аз рӯи имкон мубориза мебарам. як мард ҳеҷ гоҳ бояд аз ваъдаи додааш нагардад. ман ба хотири ишқам, ба хотири тамоми рӯзҳои бо ӯ якҷо гузарондаам, ба хотири ваъдаҳоям то ҳадди имкон талош мекунам ва дуо мекунам ки талошҳоям беҳуда набошанд. ман баъди хатми мактаб ба Русия ба назди хонаводаам омадам. маҷбур будам, бидуни хосте омадам. ва имрӯзҳо бошад ҳанӯз 2 моҳ мешавад ки ман инҷоям, дар мулки бегона, дур аз ишқи худам. он рӯзе ки ман ба инҷо омадам сахттарин рӯзи зиндагиам буд. ҷудо шудан аз ӯ хеле азобам медод, вале чӣ илоҷ? имрӯзҳо ӯ бошад дар синфи 10 таҳсил мекунад. хеле пазмонаш мешавам. тариқи месенҷерҳо бо ӯ гоҳ-гоҳе суҳбат мекунам, аммо ин эҳсоси дорӣ аз ӯ нороҳатам мекунад. аз ӯ ки дорам ва чӯ ҷавони бадрашкам, ин рашк хеле азобам медиҳад. дуо мекунам ки ҳамааш хуб бошаду ба хубӣ анҷом ёбад. мо имрӯзҳо ҳанӯзам якдигарро дӯст медорем ва барои якдигар хеле азоб мекашем. ман умед дорам ки бо ӯ якҷо мешавам, агар ҳарду талош кунем. омодаам то ҳама корро барояш бикунам. ман тамоми рӯзамро танҳо ба модарам мегӯям ва ягона модарам аст ки маро дарк мекунаду халос. ошиқ шудан ва зӯдор шудан хеле сахт будааст. аммо баъзан дардҳояш, ранҷҳояш, дуриву фироқаш як лаззати худро дорад. чӯ медонӣ ки ӯ ҳам як гӯшаи дӯстат медорад ва ӯ ҳам бо беқарорӣ интизорат аст. ман ба хотири мард буданам ва ба хотири муҳаббатам сари ҳар як ҳарфам истод меистам. ҳатто розиям ки духтарро биравоям, вале чӯ медонам ки бидуни дуои волидон ҳеҷ кас наметавонад хушбахт бошад, ҳатто ошиқтаринҳои дунё ҳам. бинобар ин то ҳадди имкон мехоҳам ҳама кор бо розигии ҳам хонаводаи онҳо ва ҳам хонаводаи мо бошад. дунё! имрӯзҳо тӯли 5 сол мешавад ман ӯро дӯст медораму мо бо ҳам суҳбат мекунем. ҳар ки гӯяд ишқи даврони мактабӣ фаромӯш мешавад, ба ин гуфтаҳояш ҳақ намедиҳам. чун ман замоне ки ошиқ шудам ҳанӯз хеле хурд будам. намедонистам худи ишқ чӣ аст ва чӣ эҳсосе аст. аммо бубин, 4 соли пурра сипарӣ шуд ва соли 5 аст ки ман ӯро бештару бештар дӯст медораму муҳаббатам заррае кам намешавад ва умедворам ки то ба охир ҳамин гуна боқӣ мемонад. ман имрӯзҳо хеле пазмона шудаам ва ҳеҷ гоҳ тасаввур карда наметавонам ки бидуни ӯ чӣ гуна зиндагӣ мекунам. чун медонам хеле сахт аст. ба ҳар кие ки қиссаро мешунавад маслиҳат медиҳам ки дар ишқи худ мубориза баред. чун дар замони имрӯза ёфтану пайдо кардани ишқи ҳақиқӣ хеле мушкил аст,
хеле. ман бовар дорам ки агар бо беҳамто якҷо шавам, ҳеҷ гоҳ намегузорам ки ӯ хор шавад. кош оилааш инро мефаҳмиду барои хушбахти духтарашон розӣ мешуданд. кош зиндагӣ мекунам ба хотири худо, ба хотири оилаам ва ба хотири ӯ. боқӣ ҳамаш гузаро аст, ҳамаш. худоё, садоямро шунав ва маро барои расидан ба ин хостам кӯмак бикун. ин буд он чие ки мехостам қисса кунам. ҳарфҳои дилам хеле зиёданд, вале мегзор моли худам бошанд. ва дуо мекунам ки ҳама ошиқон ба висоли ҳамдигар бирасанд. омин. омин. آمین. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳло Сайфиддинова